новобаста аз чораҳои андешида ҳолатҳои зиёди вайронкунӣ тартибу қоидаҳои истифодаи нерӯи барқ дар ноҳияи шаҳри нав ҳамоно ҷой доранд. Ин нуқта зимни баргузории ҷаласа оид ба баландбардоштани маданияти истифодаи нерӯи барқ ки дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бо иштироки намояндагону фаъолони ҳамаи сохторҳои давлатӣ ва корхонаву ташкилотҳои ҷамъиятӣ доир шуд, ироа гардид. зимни суханрониҳо гуфта шуд ки ҳоло вақти он расидааст то ҳар як шаҳрванди мамлакат муҳимияти самараноку оқилона истифода бурдани нерӯи барқро дарк кунад, зеро ҷанбаи асосии пешрафту тараққиёти кишвар маҳз ба таври доимӣ таъмин намудани аҳолӣ ва коргоҳу корхонаҳо ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ баланд бардоштани маданияти истифодаи нерӯи барқ аз ҷониби аҳолӣ ва ҳам аз тарафи роҳбарони корхонаву ташкилотҳо таваҷҷӯҳи ҳамаҷонибаро тақозо менамояд. дар идомаи ҷаласа моҳияти тағйиру иловаҳои воридшуда ба кодекси ҷиноятӣ ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба вайрон кардани қоида ва меъёрҳои истифодаи қувваи барқ ба ҳозирин фаҳмонида шуда таъкид гардид ки минбаъд шаҳрвандоне ки тартибу қоидаҳои истифодаи нерӯи барқро вайрон мекунанд, ба дуздии он даст мезананд ё ба дигар мавридҳои ғайриқонунӣ роҳ медиҳанд, ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. имрӯз яке аз омилҳои асосии рушди соҳаи иҷтимоӣ ва иқтисодии мамлакат инчунин фароҳам овардани зиндагии шоиста ба мардум. ин бо нерӯи барқи доимӣ таъмин намудани аҳолӣ ба шумор рафта, ҳукумати кишвар ҷиҳати расидан ба ин ҳадафҳо ҳамарӯза тадбирҳо андешида истодааст. новобаста аз чораҳои андешида, баъз дар ин самт дар ҳолати ташвишовар қарор дошта, ҳолатҳои зиёди дуздии қувваи барқ, тасарруфи маблағҳои соҳа, ғайриқонунӣ аз эътибор соқит кардани қарздории муштариён, беасос иваз кардани ҳисобкунакҳои барқӣ, аз нишондоди воқеӣ кам нишон додани ҳаҷми қарздории муштарӣ, бо ғараз ва манфиатдории сохтакорона омода намудани санадҳои қоидавайронкунӣ ва аз эътибор соқит намудани ҳисобкунакҳои барқӣ, инчунин худсарона пайваст шудан ба хатҳои шабакаҳои барқӣ ба назар мерасад. бо ин мақсад барои беҳтар намудани ин самти муҳими назорати қонунгузорӣ, прокуратураи ноҳияи шаҳри нав дар асоси дастур ва супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон, нақша чорабиниҳо ба тасвиб расонида шуда, оиди пешгирӣ аз ҳолатҳои боло номбаршуда дар якҷоягӣ бо гурӯҳҳои корӣ дар ҳамаи ташкилоту муассисаҳо, ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳия бо иштироки ҳамаи сокинон, аҳли ҷомеаи шаҳрвандӣ суҳбату вохӯрӣ гузаронида шуда, ҳолатҳои зикршуда дар муҳлатҳои кӯтоҳтарин пешгирӣ хоҳад шуд. дар фарҷоми ҷаласа вобаста ба масъалаи баланд бардоштани маданияти истифодаи нерӯи барқ гурӯҳи кории таблиғотӣ таъсис дода масъулин муваззаф гардиданд ки корҳои тарғиботиву ташвиқотиро дар ин самт ҷонок намоянд, то ба ҳар як сокини ноҳия ва кормандони корхонаву ташкилотҳо новобаста аз шакли тобеияташон муҳтавои дастуру супоришҳои сарвари давлатро роҷеъ ба ин масъала расонанд.